Зиндагӣ номард аст ё баъзан инсонҳо. Ин ҳамон ронандаи таксӣ аст, ки шоми 15 феврали соли 2021 дар маҳаллаи 63 бо зарбаи 42 корд ин дунёро тарк намуд. Номи ин Эраҷи Эмомалӣ аст. Ба гуфтаи дӯстону наздикон, хешу-таборон бениҳоят инсони хоксор, ҳалим ва дорандаи рафтори намунавӣ дар байни оила буд. Инчунин бояд ёдраси шумо созам, ки як моҳ пеш соҳиби фарзанд гардида буд. Акнун орзуҳое, ки дар дил дошт, бо худ бурд. Локин мо бояд дар ҳаққи дуогӯ бошем. Дар ин дунё не, балки дар дунёи дигар осуда хобад. Ин ҳамон эраҷ аст. Ин ҳамон эраҷе, ки ғамҳоеро дар дил ҷо дошта, орзуҳояшро дар ҷавонӣ кушт.